мақсади қадршиносии ғолибони даврҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар Кохи Фарҳанг бо иштироки ғолибони даврҳои ин озмунҳо, сарварону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ аҳли Фарҳанг ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни ифтитоҳи ҷамъомад ва шодбошии ғолибон аз ҷумла таъкид намуд ки ташкил ва баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман аз ибтикороти наҷибонаи сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири боло бурдани маърифати фарҳангӣ, завқи бадеӣ, рӯй овардан ба илму маърифат. Китоб боло бурдани илму дониш, кашфи истеъдодҳои нав аст ки ҳамасола шумораи иштирокчиону ҳаводорони онҳо меафзояд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар бартави дастуру ҳидоятҳо ва роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рӯй овардан ба илму дониш, ҳунару ҳунармандӣ, андӯхтани донишҳои ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯй, аз худ кардани техника технологияи муосир ва дар ин замина дар паёми пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шудани солҳои 2020-2040 саъю талош ва кӯшишҳои хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар самти омӯзиш ва пажӯҳиш бориз ба назар мерасад. бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва тақвияти ҷаҳони маънавӣ бо пешниҳод ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли шашум аст ки озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва соли чорум озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат баргузор гардида истодааст. имрӯзҳо ин ду озмуни мазкур ба инқилоби илм ва тантанаи донишу маърифат табдил ёфта тамоми қишрҳои ҷомеаи мамлакатро ба ҳам дӯсту муттаҳид мегардонад. озмунҳои мазкур соли 2024 дар сатҳи баланд ба роҳ монда шуда
дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ташкили маросими бошикӯҳи ҷоизасупорӣ ҷамъбаст гардид. дар ин раванд муҳассилини муассисаҳои таълимӣ дар озмунҳои сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи доноии китоб аст дар ҳар бахш фаъолона ширкат варзида бо дастовардҳои хеш барои баланд бардоштани шаъну эътибори шаҳри бостонии Панҷакин ва мактабу маориф саҳми арзанда мегузоранд. боиси ифтихор аст ки дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар шаҳри Панҷакин 495 нафар иштирок намуда 75 нафар ба даври вилоятии озмун роҳ ёфта, аз ин 14 нафар ба даври ниҳоии озмун ва 4 нафар дар ҷумҳурӣ сазовори ҷои дуюм гаштанд ки инҳо Рустамова Сумайя, Ахмедзода Фараҳбахш, Эргашева Афрӯза ва Муқбилова Барноми бошанд. дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат 1352 нафар иштирок намуда 68 нафар ба даври вилоятии озмун ва 9 нафар ба даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур роҳхат гирифтанд. дар даври ниҳоӣ 1 нафар хонандаи синфи 11 литсей Қосимов Муҳаммадҷон сазовори ҷои аввал гардид. барои иштирок дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман 101 нафар иштирок дошта 47 нафар ба даври вилоятии озмун ва 5 нафар роҳхат ба даври ҷумҳуриявии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ва 1 нафар хонандаи синфи 11 литсей Зульфия Амонқулова дар даври ниҳоӣ сазовори мақоми сеюм гардид ки бо истифода аз фурсати мусоид аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокими давлатии шаҳри Панҷакин ба падару модарон, устодон ва ғолибомадагон ҷиҳати таълиму тарбияи некашон изҳори сипос менамоям. итминон комил аст ки сол ба сол дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакин бештару хубтар мегардад ва сатҳу сифати дониши хонандагон болотар меравад ва минбаъд низ шогирдони муассисаҳои таълимӣ бо муаррифии шаҳри бостонии Панҷакин бори дигар собит месозанд ки панҷакентиён воқеан ҳам меросбардор ва идомадиҳандаи кору пайкор ва донишу хиради ниёгони хешанд. ҳозирини гиромӣ, қайд кардан ба маврид аст ки дар маросими ҷоизасупории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар соли гузашта ва 121 нафар ғолибони даври ниҳоии озмун тӯҳфаҳои арзишманди пулии сарпарасти озмун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Имомали Раҳмон супорида шуданд. тибқи натиҷаи ҷамъбасти даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст шаҳри Душанбе соҳиби 42 ҷой, вилояти Хатлон соҳиби 34 ҷой ва вилояти Суғ соҳиби 27 ҷой ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ соҳиби 12 ҷой гардиданд. ба ғолибони ҷои аввал маблағи 35 000 сомонӣ, ҷои дуюм 25 000 сомонӣ ва ҷои сеюм 20 000 сомонӣ диплом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ҳамзамон ба 65 нафар омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки шогирдонашон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд маблағи 10 000 сомонӣ супорида шуд. ҷиҳати ҳавасмандсозии шумораи зиёди иштирокчиёни ҳар дуи озмунҳои имсола миқдори ҷойҳои сеюми ғолибони ҳамаи номинатсияҳо аз 2 нафар ба 3 нафар расонида шуд ки дар маҷмӯъ ғолибони ҳар як номинатсия ба 6 адад расонида шуд. ҳамин тариқ шумораи умумии ҷойҳои ифтихорӣ барои ғолибони даври ҷумҳуриявӣ нисбат ба соли 2023 аз 95 ба 121 ҷой зиёд карда шуд. ҳамзамон шумораи мукофотҳои пулӣ барои омӯзгороне ки шогирдонашон дар даври 4-уми озмун ғолиби ҷойҳои 1, 2, 3 ва шоҳҷоиза мегарданд 15 адад зиёд гардида то ба 61 адад расонида шуд. бояд гуфт ки бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 барои довталабони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи суби доноии китоб аст имтиёзи махсус хонандагони синфи 11 ба ихтисосҳои омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии мамлакат, довталабони озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ба ихтисосҳои равияҳои дақиқу табиатшиносӣ ва техникии муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии мамлакат бе озмун ва ба гурӯҳҳои ройгон қабул карда мешавад. Фарқияти дигари озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар он аст ки солҳои пеш ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва типпи нав баробар дар як номина рақобат меварзиданд, аммо тибқи низомномаи соли 2024 муассисаҳои типпи нав аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷудо ширкат мебарзанд. Маблағи озмуни мазкур низ нисбат ба 3 соли пеш 2.5 баробар зиёдтар карда шуд. Дар ин росто мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокими давлатии шаҳри Панҷакен барои дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи суби доноии китоб аст 188 000 сомонӣ ҷудо намуд, ки барои ҷои аввал 1000 сомонӣ, ҷои дуввум 700 сомонӣ ва ба ҷои сеюм 500 сомонӣ рост меояд. ҳозирини арҷманд, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханрониҳои хеш пайваста таъкид менамоянд, ки аз қадимулайём мардуми соҳибтамаддуни мо ба тарбияи фарзанд аҳамияти хоса зоҳир намуда, барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, донишпазириву маърифатпарварӣ, ҷавонмардиву ахлоқи ҳамида ва нангу номус ба воя расонидани фарзандони худ ҳамеша кӯшиш мекардам ва таваҷҷӯҳу кӯшишҳои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва олии касбӣ ба омӯзиши илму фан собит месозад, ки дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сармашқи кори ҳар як фарди илмдӯсту донишпазир гардидааст ва нек аён аст, ки сол ба сол сафи наврасону ҷавонон, ки мехоҳанд бо омӯзиши илму маърифат дар пешрафту шукуфоии кишвар самт дошта бошанд, меафзояд, ки дар ин ҷода нақши падару модарон ва омӯзгорон ба мушоҳида мерасад. Як нуқтаро мехоҳам қайд намоям, ки ғайр аз омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва коллеҷи тиббию китобхонаи шаҳрӣ, таваҷҷӯҳи ҷамоатҳо, шаҳраку деҳот, кумитаи кор бо занон, кумитаи кор бо ҷавонон, донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен, коллеҷи омӯзгорӣ, коллеҷи инноватсионӣ, литсеи касбии техникӣ, баъзе муассисаҳои таълимӣ ба ҷуз муассисаи таълимии рақами 1-15-71-3 литсей 34-32-62-58-92-8-94-94-89-64-89-61-84-89-61-45 боқӣ монда 111 муассисаҳои таълимӣ ва дигар корхонаҳу ташкилотот дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат, фуруғи суби доноии китоб аст, тамоман иштирок накарданд ва ин нигаронкунанда мебошад. Дар соли 2025 масъулини ниҳодҳои зикро зарур аст, ки иштироки васеи донишҷӯёну хонандагон ва шахсони касбу кори гуногунро ба даври шаҳрии ин ду озмун таъмин намоянд ва ба ҳамин васила ҷалби насли наврасро ба китобхониву китобдӯстдорӣ ҷалб намоянд. боварӣ дорем, ки ба хотири аз даст надодани собиқаи таърихӣ, дур намондан аз аслу асолати хеш, наврасону ҷавонон бо ба ҷо овардани эҳтиром ба арзишҳои милливу давлатӣ, ба оину суннатҳои ниёгон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, дар рӯҳияи гиромидошти истиқлоли давлатӣ ва арзишҳои милливу давлатӣ ба камол мерасанд ва ҳамеша дар роҳи омӯзиши илму дониш собитқадамона қадам мегузоранд. бо беҳтарин таманниёт ба ҳамаи шумо ҳозирини арҷманд ва хонандагони хушманду донишпазир иқболи баланд ва комёбиҳои беназир таманно мекунам.
дар идомаи ҷамъомад ба ғолибони даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии ин озмунҳо ва устодони онҳо диплом ва мукофотҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар вазъияти тантанавӣ супорида шуда барои иштирокчиён барномаи ҷолиби ҳунарӣ манзур карда шуд. дипломи дараҷаи якум ба Рустамова Сумайя Шӯҳратовна, хонандаи синфи 4 литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 2 ба Мирзоалиев Маъмурҷон Манучеҳрович, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 82. дипломи дараҷаи 3 ба Ғоибова Омина Хуршедовна, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45. дипломи дараҷаи 3 ба Раҳмонова Нозанин Бунёдовна, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31. ҳамчунин дипломи дараҷаи 3 ба Облоқулова Ангубин Аҳмадовна, хонандаи синфи 2 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1. ин ғолибони мо аз рӯи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 1 ва 4 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошанд. муборакашон бошад. аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 5-8 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 1 ба Нозирова Шодмоной Обидовна, хонандаи синфи 6 литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 2 ба Бобомуродов Муҳаммадалӣ Шӯҳратович, хонандаи синфи 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71. дипломи дараҷаи 3 ба Бобоева Муборак, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6. инчунин аз рӯи чунин адабиёт дипломи дараҷаи 3 ба Ҳақбердиев Шоҳон, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18. ва дипломи дараҷаи 3 ба Акрамова Сунеҳра, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9. барои ғолибон аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 5-8 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ муборак бошад дипломҳо ва мукофотҳо. аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 9-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 1 ба Давронова Малика, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77. дипломи дараҷаи 2 Насиби Соҳибзода Комила, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31.
инчунин дипломи дараҷаи 2 ба Муродова Ҷонона Ҷӯрабековна, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 57. дипломи дараҷаи 3 ба Ҳамроқулзода Дилнавоз Далер, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 54. инчунин дипломи дараҷаи 3 ба Тоҳирова Маҳина, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 111. муборак бошад дипломҳо барои ғолибон. аз бахши адабиёти классикӣ байни хонандагони синфҳои 1/4 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 1 ба Ҳоҷибоева Дурдона, хонандаи синфи 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. дипломи дараҷаи 2 ба Ҳоҷиева Салима Адҳамовна, хонандаи синфи 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 25. дипломи дараҷаи 2 ба Ёқубова Жасмина, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. дипломи дараҷаи 3 ба Фохирова Нодира, хонандаи синфи 4 литсеи рақами 1 ва дипломи дараҷаи 3 ба Шоҳинаи Рустам, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 25. ғолибият муборакатон бошад. аз бахши адабиёти классикӣ байни хонандагони синфҳои 5-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 1 Насиби Султонзода Шаҳзода, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 53. дипломи дараҷаи 2 Насиби Саидова Фариштамо, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 25. ҳамчунин дипломи дараҷаи 2 ба Маҳмудов Рахшон, хонандаи синфи 6 литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 3 Насиби Бобоева Муҳаббат, хонандаи синфи 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. инчунин дипломи дараҷаи 3 ба Ахмедзода Фараҳбахш, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 63. ва дипломи дараҷаи 3 ба Абдураҳимзода Дилосои Дилшод, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3. ғолибият муборакатон бошад. аз бахши адабиёти классикӣ байни донишҷӯёни донишгоҳҳои олӣ дипломи дараҷаи 2 ба Шарифзода Моҳира, донишҷӯи бахши 1 коллеҷи омӯзгорӣ. дипломи дараҷаи 3 Насиби Худойбердиева Меҳрона, донишҷӯи бахши 2 коллеҷи тиббӣ. дипломи дараҷаи 3 ба Аҳмадзода Мафтуна, донишҷӯи бахши 1 коллеҷи тиббӣ. ва дипломи дараҷаи 3 ба Бобоёрзода Шабнам,
دانشجوی بخش یکمی کالج طبی. غالبیت مبارک باشد. از بخش ادبیات کلاسیکی بین نمایندگان کسب و کار گوناگون دیپلم درجه 1 به یونوسی تاجینیسا آموزگار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3. دیپلم درجه 2 نصیب فیض‌الله و ستاره بانو آموزگار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 30. تشکر. از بخش ادبیات معاصر تاجیک بین خوانندگان صنف‌های 1/4 مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی دیپلم درجه 1 به طاهر سمیرجان خواننده صنف 4 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15. دیپلم درجه 2 به رزیقов انس خواننده صنف 2 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15. دیپلم درجه 2 به شیرینова ماهپیکر خواننده صنف 3 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9. غالبیت مبارک باشد. از بخش ادبیات معاصر تاجیک بین خوانندگان صنف‌های 5/11 مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی دیپلم درجه 1 به صلاحова آمینه خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72. دیپلم درجه 2 به قربانова صفورا خواننده صنف 9 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9. دیپلم درجه 3 به جمعیva گلبهار خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34. دیپلم درجه 3 به محیدینова مدینه خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23. و دیپلم درجه 3 به مولانова منیژه خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 111. غالبیت مبارک باشد. از بخش ادبیات معاصر تاجیک بین دانشجویان دانشگاه‌های عالی دیپلم درجه 1 به شاروپова پروینه دانشجوی بخش دوم کالج طبی دیپلم درجه 2 به بابایeva نازیه دانشجوی بخش یکم کالج طبی دیپلم درجه 3 به اکرامova شکرانه دانشجوی بخش 4 کالج آموزگاری و دیپلم درجه 3 به سلامова نیگاره دانشجوی بخش 2 کالج طبی. غالبیت مبارکتان باشد. از بخش ادبیات معاصر تاجیک بین کلانسالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون دیپلم درجه 1 به مقبیلова برنا نعمانовна آموزگار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11. دیپلم درجه 2 به قادرova سلیمه رؤوفovna آموزگار کالج طبی دیپلم درجه 2 به موسی‌ova مرجانه کتابدار کتابخانه مرکزی
бошад ғолибият. аз бахши адабиёти ҷаҳон байни хонандагони синфҳои 1/4 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 1 ба Нарзиқулова Самеҳа, хонандаи синфи 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. ғолибият муборак бошад. аз бахши адабиёти ҷаҳон байни хонандагони синфҳои 5/11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дипломи дараҷаи 2 ба Нарзиқулова Мижгона, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. дипломи дараҷаи 3 ба Ҳазратқулова Ангубин, хонандаи синфи 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. дипломи дараҷаи 3 ба Меҳрангези Бозорбой, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. муборак бошад ғолибият. аз бахши адабиёти ҷаҳон байни донишҷӯёни донишгоҳҳои олӣ дипломи дараҷаи 1 ба Сафарзода Сайёра Сафар, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. муборак бошад ғолибият. аз бахши адабиёти ҷаҳон байни намояндагони касбу кори гуногун дипломи дараҷаи 1 ба Ниёзбоев Аҳмад, нафақахӯр, намоянда аз ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ. дипломи дараҷаи 2 ба Хоҷаев Муҳаммадҷон, омӯзгори муассисаи таҳсилоти рақами 21. дипломи дараҷаи 2 ба Маннунова Раъно, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33. муборак бошад. аз бахши эҷоди назм байни хонандагони синфҳои 5/11 дипломи дараҷаи 1 ба Эргашева Афрӯза, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8. муборак бошад ғолибият. аз бахши эҷоди назм байни намояндагони касбу кори гуногун дипломи дараҷаи 1 ба Нуруллоев Шириншоҳ, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакел. дипломи дараҷаи 2 ба Каримова Анӯша, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32. инчунин дипломи дараҷаи 3 ба Ғаффорзода Диловар, омӯзгори муассисаи таҳсилоти асосӣ рақами 21. муборак бошад ғолибият. аз бахши эҷоди наср байни хонандагони синфҳои 5/11 дипломи дараҷаи 1 ба Ҷӯмаев Немаҷон, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31. дипломи дараҷаи 2 ба Раҷабова Нозигул, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 77. муборак бошад. аз бахши эҷоди наср байни намояндагони касбу кори гуногун дипломи дараҷаи 3 ба Муҳаммадиев Муродилло, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 59. ҳозирини арҷманд, устодони ғолибони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 1 ва 4 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ
сипоснома ба устод Рустамов Шӯҳрат, омӯзгори литсеи рақами 1. ҳамчунин бо нишони аълочи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешавад. сипоснома ба Исмоилова Назира, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 41. инчунин ҳамрозода Фараҳноз, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 82. ғоибова Гулҷамол, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 45. инчунин сипоснома ба Ҷумаева Карима, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31. муборак бошад. аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 5-8 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. сипоснома ба Комилова Шаҳноза, омӯзгори литсеи рақами 1. инчунин Бобомуродов Тӯрақул, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 71. сипоснома ба Ҷӯраева Шоира, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3. инчунин омӯзгор Ҳамроева Шодона, устоди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 6. ҳамчунин Фатҳуллои Сафарзода, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18. муборакатон бошад. устодон аз бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ байни хонандагони синфҳои 9-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. ғиёсов Беҳрӯз, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 77. инчунин Соҳибова Умия, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31. Бомулоева Зарина, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 57. инчунин Бобобекова Моҳира, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 54. ва Каримов Аюбхон, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 27. муборак бошад. устодон аз бахши адабиёти классикӣ байни хонандагони синфҳои 1-4 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. сипоснома ба Шарипова Мӯътабар, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. инчунин ба Юнусӣ Тоҷинисо, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. сипоснома ба Мукаррамова Рухсора, омӯзгори литсеи рақами 1. муборак бошад. устодон аз бахши адабиёти классикӣ байни хонандагони синфҳои 5-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. сипоснома
و سلطانов بختیار آموزگار لیتسه رقم 1. مبارک باشد. حالا والیبال دوری شهری آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت در بین خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و ابتدایی کسبی دیپلم درجه 1 با جلیلوف منیشور خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9. دیپلم درجه 2 با عمرقل و ریحانه خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1. والیبیاد مبارک باشد. از روی نامیناسی فیزیکا و استرونومیا دیپلم درجه 1 با کریم فریدون خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72. دیپلم درجه 2 با تورای و بیکارآمد خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 44. دیپلم درجه 3 با بهریدین و زینورا خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15. همچنین دیپلم درجه 3 با نصرالدینов عزیزبek خواننده صنف 7 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72. دیپلم درجه 2 با سعیدов محمد خواننده صنف 6 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71. دیپلم درجه 3 با فاروقزاده بهاره خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1. دیپلم درجه 3 با رافی و جانانه خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23. والیبیاد مبارک باشد. از روی نامیناسی گئوگرافیا دیپلم درجه 1 با رسولوف اردشیر خواننده صنف 7 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34. دیپلم درجه 2 با رضیبایزاده میرشاد خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 56. دیپلم درجه 3 نصیب قربانزاده اسماعیل جان خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15. دیپلم درجه 3 با اشور و نیزورما خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 56. مبارکتان باشد. از روی نامیناسی تکنولوژی اطلاعاتی دیپلم درجه 3 با احمد جان شیرزاد خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 47. از روی نامیناسی اختراعکاری و نوآوری دیپلم درجه 1 نصیب یزدانقلov محمد جان خواننده صنف 7 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29. دیپلم درجه 2 با مسویف شهرام خواننده صنف 6 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29. دیپلم درجه 2 با نورف محمد اعظم خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 32. دیپلم درجه 3 با محسینوف صدیق جان خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 67. دیپلم درجه 3
ба Норав Зайниддин, хонандаи синфи 9-и муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1. дипломи дараҷаи 3 ба Аҳрор Хуршед, хонандаи синфи 6-и муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1. муборак бошад ғолибият. дар байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ типи нав, дипломи дараҷаи 1 ба Амонзода Бибиҷон Парвиз, хонандаи синфи 7-и литсеи рақами 1. аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия, дипломи дараҷаи 3 ба Амонқулова Зулфия, хонандаи синфи 10-и литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 3 ба Холиқова Суфия, хонандаи синфи 9-и литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 3 ба Тоҳирова Сабрина, хонандаи синфи 8-и литсеи рақами 1. ғолибият муборак бошад. аз рӯи номинатсияи биология, дипломи дараҷаи 1 ба Назирова Саидабону, хонандаи синфи 10-и литсеи рақами 1. дипломи дараҷаи 2 ба Холиқова Сухдия, хонандаи синфи 9-и литсеи рақами 1. ғолибият муборак бошад. дар байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии миёна ва олии касбӣ, аз рӯи номинатсияи математика, дипломи дараҷаи 1 ба Ҷабборова Сангиной, донишҷӯи курси 1-и коллеҷи тиббӣ, дипломи дараҷаи 2 ба Қаландарзода Абдумӯмин, донишҷӯи коллеҷи омӯзгорӣ. муборак бошад ғолибият. аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия, Зафарзода Саодат, донишҷӯи курси 3-юми, Назарова Нилгуна, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ, сазовори дипломи дараҷаи 2. дипломи дараҷаи 2 ба Шарифоева Ҷонона, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ, дипломи дараҷаи 3 ба Маҳваши Гулмаҳмад, донишҷӯ. ғолибият муборак бошад. аз рӯи номинатсияи химия, дипломи дараҷаи 1 ба Ёқубова Фарзона Маҳмадзарифовна, донишҷӯи коллеҷи омӯзгорӣ, дипломи дараҷаи 2 ба Аминзода Фирдавс, донишҷӯи коллеҷи омӯзгорӣ, дипломи дараҷаи 2 ба Раҳмонова Меҳрангез, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ, дипломи дараҷаи 3 ба Маҳмудзода Сабрина, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ, дипломи дараҷаи 3 ба Турсунов Шӯҳратҷон, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. муборак бошад ғолибият. аз рӯи номинатсияи биология, дипломи дараҷаи 1 ба Истамзода Меҳрона, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ, дипломи дараҷаи 2 ба Юсуфов Ширинбек, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ,
инчунин дипломи дараҷаи 2 ба Нуров Бобомурод, донишҷӯи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. дипломи дараҷаи 3 ба Тоирова Шукрона, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. муборак бошад ғолибият. аз рӯи номинатсияи география дипломи дараҷаи 1 ба Акрамова Бишарофат, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. дипломи дараҷаи 2 ба Нурмаҳмадзода Таманно, донишҷӯи коллеҷи омӯзгорӣ. дипломи дараҷаи 3 ба Алиева Судоба, донишҷӯи коллеҷи омӯзгорӣ. муборак бошад ғолибият. аз рӯи номинатсияи технологияи иттилоотӣ дипломи дараҷаи 1 ба Мирзопулова Шаҳноза, донишҷӯи курси 1-уми коллеҷи тиббӣ. ғолибият муборак бошад. аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ дипломи дараҷаи 1 насиби Раҷабов Қобилҷон, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. дипломи дараҷаи 2 насиби Шамсиддинзода Қадриддин, донишҷӯи коллеҷи тиббӣ. ғолибият муборак бошад. дар байни ходимони илмӣ, аспирантону докторантон аз рӯи ихтисос, докторантони ҳабилилар ва унвонҷоён, омӯзгории муассисаҳои таълимӣ, муҳандисон. дипломи дараҷаи 3 насиби Муҳсинов Маъруфҷон, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 73. аз бахши адабиёти муосири тоҷик байни хонандагони синфҳои якчор устодон сипоснома ба Қодирова Салима, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. ҳамчунин сипоснома ва мукофот ба Ҳадиязода Ситора, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. устодон шогирдонашон ки аз бахши адабиёти муосири тоҷик байни хонандагони синфҳои 5-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ғолибиятро ба даст оварданд. Облоқулов Ильёс, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 72. Бобоева Дурдона, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. Бохонова Маҳина, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34. Аминов Сидиқ, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23. Шарифова Ёсуман, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 111. ғолибияти шогирдон ба устодон муборак бошад. устодоне ки хонандагонашон аз бахши адабиёти ҷаҳон байни хонандагони синфҳои 5-11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ғолибият ба даст оварданд. Шарифова Матлуба, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9. Имомова Румия, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. инчунин Миров Мирзо, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32.
муборак бошад. сипоснома ба устодоне ки шогирдонашон аз бахши эҷоди назм байни хонандагони синфҳои 5-11 ғолибият ба даст оварданд. сипоснома ба исмоил зарифӣ, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8. омӯзгороне ки шогирдонашон аз бахши эҷоди насб байни хонандагони синфҳои 5-11 ғолибият ба даст оварданд. хоҷамёров ба ҳурматой, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31. инчунин сипоснома ба нурбоева дилшода, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31 ва юрова судоба, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 77. муборакатон бошад. ҳоло устодоне ки шогирдонашон дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат ғолибият ба даст оварданд. файзиева райҳона, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 аз рӯи номинатсияи математика. маҷидов зокирҷон, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 28. ҳамчунин сипоснома ба назирова фирӯза, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. сипоснома ба камолов шоҳин, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 72. инчунин бобокалонова санавбар, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 71. муборак бошад ғолибияти шогирдон ба устодон. аз рӯи номинасияи физика ва астрономия, сипоснома ба гадоева ҷамила, омӯзгори литсеи рақами 1. сипоснома ба каримов шодимурод, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 72. инчунин ба раҳматова судоба, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 44. ба зафарзода саодат, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 29. ба алимова назира, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. ба бегов ҷаҳонгир, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 41. муборак бошад ғолибияти шогирдон ба устодон. аз рӯи номинатсияи химия, сипоснома ба фохиров умриҷон, омӯзгори литсеи рақами 1. муборак бошад. аз рӯи номинатсияи биология, сипоснома ба ғиёсова майсара, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. ҳамчунин ба холматов шермат, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23. муборак бошад. аз рӯи номинатсияи география, сипоснома ба шехимов оразбек,
омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34. инчунин ба ормон ва маърифат омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 7. сипоснома ба ҳалимова розия омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15. инчунин ба ҳасанов озод омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 56. ба бобоева фазолат омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1. муборак бошад. сипоснома ба суннатова фархунда омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 67. муборак бошад. аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ сипоснома ба эсоева кубаро омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32. ба муҳсинов маъруфҷон омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 67. инчунин ба ҳайдаров акрам омӯзгори муассисаи таҳсилоти иловагӣ рақами 1. ва сипоснома ба ёров симбод омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 71. ҳоло ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст дар соли 2024 бо тӯҳфаҳо сарфароз мегарданд. рустам ва сумайя хонандаи синфи 4-уми литсей аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон сазовори ҷойи 2. омӯзгор рустамов шӯҳрат. инчунин тӯҳфа ба ахмедзода фараҳбахш хонандаи синфи 9-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 63 аз рӯи номинатсияи адабиёти классикии тоҷик сазовори ҷойи 2. омӯзгор ҳақдудова гулноз. инчунин эргашева афрӯза хонандаи синфи 9-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 аз рӯи номинатсияи эҷоди назм сазовори ҷойи 2. омӯзгор исмоил зарифӣ. муқбилова барно омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик сазовори ҷойи 2. ғолиби даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар соли 2024 қосимов муҳаммадҷон хонандаи синфи 11-и литсей аз рӯи номинатсияи физика сазовори ҷойи 1. омӯзгор гадоева ҷамила. ҳозирини арҷманд бахши расмии маросими қадршиносии ғолибони даври шаҳрии озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фурӯғи маърифатро ҳусни интиҳо мебахшем.
گوهری خورشیدی تابان یادگاری سوخت و سامان خانه امید و ارمان دولتی من تاجیکستان خانه امید و ارمان دولتی من تاجیکستان از درخشان تا بدخشان از خوجنده تا به قتلان مسکنی دل مسکنی جان دولتی من تاجیکستان از درخشان تا بدخشان از خوجنده تا به قتلان مسکنی دل مسکنی جان دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان گافری ارمانی تاجیک صورتی وجدانی تاجیک تخت و بخت و شانی تاجیک دولتی من تاجیکستان تخت و بخت و شانی تاجیک دولتی من تاجیکستان این همه شادی مبارک تختی سامان مبارک جشن آزادی مبارک دولتی من تاجیکستان این همه شادی مبارک تختی سامان مبارک جشن آزادی مبارک دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان قشلاق شما مهمان شود خوش دماغ از باغ و از بوستان شود از سعادت هایتان شادمان شود از سعادت هایتان شادمان شود شادمان شود شادمان شود اینقدر زیباست قشلاق شما سیقلی دل هاست قشلاق شما آب شیرین است در جوی شما لطف و احسان است در کوی شما روشنایی بارد از روی شما روشنایی بارد از روی شما روی شما روی شما اینقدر زیباست قشلاق شما سیقلی دل هاست قشلاق شما فورم آوازی رسد از کوچه با دل کند رخساری زیبا را سراغ یاری ما هرگز نبیند در دنیا یاری
qishloq dushman sayqali dilhoz qishloq dushman تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم شهرتو شانی منی نوری چشمانی منی شکر احسان خدا سر و سامانی منی شهرتو شانی منی نوری چشمانی منی شکر احسان خدا سر و سامانی منی تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم ما جگر بندی توی رشته پیوندی توی ما جگر بندی توی رشته پیوندی توی دایر شعر و سرود دل و دل بندی توی شهرتو شانی منی نوری چشمانی منی شکر احسان خدا سر و سامانی منی شهرتو شانی منی نوری چشمانی منی شکر احسان خدا سر و سامانی منی تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم تاجیکستان وطنم راحتی صد چمنم گر رود جان زی تنم من زی تو دیل نکنم وطنم ای وطنم بری خورشید تابان یادگاری سود سامان من بری خورشید تابان یادگاری سود سامان خانه امید و ارمان دولتی من تاجیکستان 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 دولتی
دولتی من تاجیکستان، دولتی من تاجیکستان، دولتی من تاجیکستان. از درفشان تا بدخشان، از خوجنده تا به ختلان، از درفشان تا بدخشان، از خوجنده تا به ختلان. مسکنی دل مسکنی جان، دولتی من تاجیکستان، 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 دولتی من تاجیکستان. سرزمینی صاف تنها، وقتی خود افروختنها، مهربانی به وطنها. دولتی من تاجیکستان، دولتی من تاجیکستان، دولتی من تاجیکستان. این همه شادی مبارک، بخت و آبادی مبارک، جشن آزادی مبارک. دولتی من تاجیکستان، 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 دولتی من شکری آباد، شکری خاکر، شکری شام و شکر صبحی عطر ناکر. تاجیکستانی عزیزم، مادری جانی عزیزم، مادری جانی عزیزم. تاجیکستانی عزیزم، مادری جانی عزیزم، مادری جانی عزیزم. بر نگاهی قله‌هایم، بر سرودی چشمهایم، در شکوهی دشت صحرا پختزاری دل کشاید. در شکوهی دشت صحرا پختزاری دل کشاید.
شکری خاکم شکری شام و شکر صبحی عطر ناکم تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم شکری دستی پر سخاوت شکری حسن و ملاحت شکر این مهر و صداقت شکر این بخت و سعادت شکر این مهر و صداقت شکر این بخت و سعادت شکر این بخت و سعادت ایا ای اهل دل ای اهل کشور ایا ای مردمی آزادم این بر سرودم حرف شکر رو به نیازیست درودم شیوهیست از آریافر سرودم حرف شکر رو به نیازیست درودم شیوهیست از آریافر ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ایا ای تاجیکی هوشیار و بیدار بیاید شهرتی پیشین به تکرار ایا ای تاجیکی هوشیار و بیدار بیاید شهرتی پیشین به تکرار تو را روحی بزرگانت مددگار وطن دار ای وطن دار ای وطن دار ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من نوید آمده از آل سامان توان یابد صفا این تاجیکستان نوید آمده از آل سامان توان یابد صفا این تاجیکستان مبارک
یک شهریار این حسن شاهی وطن دار ای وطن دار ای وطن دار ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دور من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دور من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دور من دورانی من ای بختی به پایانی من ما جوانان شادمانی میکنیم قصه از فصل جوانی میکنیم در دیاری که زی وحدت یافت رنگ شکر در لب زندگانی میکنیم دست داده ما به دستی پیشوا عهد با او قهرمانی میکنیم حاضرین ارجمند برای اشتراکتان در جنبستی آزمون‌های جمهوریوی فروغ سپیدانای کتاب است و علم فروغ معرفت تشکر زیاد سلامت و سربلند باشه.